баъзе хабарҳое ҳаст ки мутаассифона баъзе бародаро ин хабара то охир гӯш намекунанд, баъдан ба ихтиёри худ кор мекунанд, билет мегиранд, мераванд Россия, аэропорт мегардонанд, баъдан ба мо муроҷиат мекунанд, мега бародар паспорти мара проверка намекунӣ? Барои чӣ? Барое ки мара бе ҳичи аэропорт гардонанд. мақсад патент доштум, регистрация доштум, ҳама чӣ доштум, бесабаб мара гардонанд. дӯстон, навора то охир бо диққат тамошо мекунем ва баъзе хабарҳое ҳаст бар самти шумо мерасонем ва шумо низ огоҳ бошед. метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор. ассалому алайкум. бо шумо ҳастам ман Абу Мудассир. шумо қарор доред дар шабакаи Корвони Умр. дӯстони азиз, мо айни ҳол дар Федератсияи Русия қарор дорем ва инчунин чихеле ки дар аввал рекламаҳои худро гузоштем барои проверкаи паспорт дигару дигар. албатта тӯли 2-3 сол мешавад ки ба ҳамин кор ҳамкорӣ дорем, яъне ки проверкаро дигар кас мекуна. мақсад ма қатишон ҳамкорӣ кардастаму халос. мақсад мо барои рекламаи худмон ҳақмо намегирем, тамом. боқӣ мондаи пулро вайҳо мегиранд. ин хай масъалаи кори худмон аст. баъдан дӯстони азиз, ба ҳар яке мо бо шумо маълум аст, бисёр бародару хоҳару ва инчунин модарои мо шумо, падарои мо бо шумо вақте аз Русия ба самти Тоҷикистон мераванд, аз байн 1 моҳ 2 моҳ ёки 10-15 рӯз мегзарад, ҳамаи ҳуҷҷатҳо дар Русия шидагиаст, ҳамаи ҳуҷҷатҳо 100% гаштагианд. патент, регистрация, приложение, амина. мақсад ягон причина, ягон проблема надоранд. вақте ки бисёриҳо билет мегиранд, аз аэропорти Тоҷикистони худмон мегардонанд. мега бародар ту рафтан наметавонем. охи сабаб чӣ? мега сабаб нест. вақте ки баъзеҳош аэропорт мегзаранд, вақте ки ба самти Русия меоянд, аз аэропортҳои Русия, яъне ки Внуково, Домодед, Жуковский, вақте ӯро мегардонанд, ин мардум, ин касое ки гаштанд, аммо инсонҳо аз таможня мепурсанд, мега сабаб ва причина дар чия ки шумо мара гардондед? ва ӯ мегӯянд ки причина надоред ва қатъитон гап намезанад. ин ҳолата ҳар яке мо шумо гузарондагием. ҳамин хел не? бале, 100% дуруст аст. ягон ҷои пинҳонӣ надорад. мегзарем ба яке аз шикояти бародари тоҷике ки мега ма якум бор рафтестам, мара гардонданд. барои чӣ? сабаб дар чи аст? бародарои азиз, бар самти шумо мерасонам. сабаби муҳим ӯ ба шумо намега сабаб дар чи аст. сабаби муҳиме ки ӯ касое ки ҳуҷҷат доштен, ягон причина надоштен ба гуфти худтон, ёки ягон рӯз ай патентон, ай приложение аминатон ва инчунин ягон кори меличовка шидагиай, ана ҳамо як нуқтаи сия дар ҳуҷҷати шумо мешавад. вақте ки шумо рафтен 100% ба худтон боварӣ дорен, вале мутаассифона меоен, боз бармегарден ба самти Русия, ай ҳамуҷа шуморо мегардонанд, мегӯянд ки шумо барои чӣ мара гардонди ки ма ягон причина надоштам. бале дуруст аст ки шумо причина надоштед. ӯ интихоб карда мегиранд. ягон сабаби лишни дигар надорад. якумаш. дуюмаш, як бародари худам, яъне ки фарзанди амак боз ба самти Русия меояд. баъд аз 1 моҳи гузаштан, вақте ки меояд, ай таможня мегардонанд, мегӯянд барои чӣ мара гардонди? охи ма ҳамаи ҳуҷҷатон 100% ҳай. мегарда мега барои ту ҷо нест дар ватани мо. Для тебя места нету в наших странах. биёвем бигирем. ана ҳамин бародар мегӯяд ки ҷуръаи мара ҳамин хеле гуфтагианд ки просто твоя лица нам не нравится, поэтому тебе нельзя выходить в наших странах. баъзе вақт ҳамун чеҳраҳои мо шуморо ӯ танқид мекунад. ӯ касое ки ягон причинаи меличовка дорена, баъдан бо кӯшиш мекунем, яъне ки рисковат мекунем ба самти Русия. бародару хоҳаро, аввал тафтиш кунем.
пеш буд дар 3 моҳ мешид, ҳозир дар 6 моҳ, дар 9 моҳ ҳуҷҷатҳои шумо тоза шудестед. ӯ маънои ӯро надорад ки шумо 100% ҳуҷҷат доштен ё ки ягон причина доштен ё ки ягон қонуншиканӣ карден, штрафа спориден, омаден Тоҷикистон, боз ба гашта меравен Россия, шуморо намегардонад. бале ҳозир қадам ба қадам ҳар як причинаи шуморо назорат дорад. ай ҳамин ҳисоб бародаро, хоҳаро ва касое ки дар ай Русия ба Тоҷикистон сафар мекунед ва ай Тоҷикистон ба Русия сафар дорен, туда обратно эҳтиёт бошед. аввал хуб худро назорат кунед, бисанҷед, бифаҳмед, баъд раҳгир шед. яъне мо гуфтанӣ ҳастем ки ҳамон маблағе ки шумо 2-3 ҳазорта билет мегиред, расход ва насӯзед. худо нигаҳбонтон.